сароюсати маорифи шаҳри душанбе ҷиҳати таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо мутахассисони касбӣ мунтазам чораҳои зарурӣ андешида, таъмини муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳри душанбе бо мутахассисони таҳсилоти олидоштаро яке аз вазифаҳои аввалиндараҷаи худ меҳисобад. Дар ин аснод дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон чорабинии навбатии намояндагони соҳаи маорифи пойтахт бо хатмкунандагон ва донишҷӯёни риштаи омӯзгории Донишгоҳи миллии Тоҷикистон доир гардид. Маврид ба зикр аст, ки имрӯз дар шаҳри Душанбе 192 муассисаи таҳсилоти умумӣ новобаста аз шакли моликият фаъолият доранд ва дар онҳо 11213 нафар омӯзгор, аз ин ҷумла 8716 зан кор мекунанд. Аз ҷониби Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе дар асоси роҳхат дар давоми 5 сол 166 нафар мутахассиси касбӣ барои фаъолияти минбаъдаи омӯзгорӣ сафарбар шуданд, ки ин аз ҳамкории хуби муассисаҳои таълимӣ шаҳодат медиҳад. мақсади асосии ташкил ва баргузор намудани вохӯриҳо баъди хатм ҷалб кардани мутахассисони равияи омӯзгорӣ мебошад, ки ба ин васила дар давраи тақсимоти мутахассисои ҷавон, ки бевосита дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромонда мешавад, аз байн бурдани норасоии кадрӣ дар муассисаҳои таълимии пойтахт мебошад. баргузор намудани чунин вохӯриҳо бо донишҷӯёни курси чоруми равияи омӯзгорӣ, ки шаҳрномавӣ таҳсил мекунанд, ин бори аввал буд ва мо боварӣ дорем, ки дар таҳсили 2022 ин масъала пурра ҳалли худро меёбад. зеро сароюсати маорифи шаҳри Душанбе мунтазам бо ташкил намудани ярмаркаҳои ҷойҳои кори холӣ, ташкил намудани вохӯрӣ бо мутахассисони равияи омӯзгорӣ дар нақшаи кори худ дар назорат гирифтааст ва чунин чорабинро ба нақша гирифтааст, ки зиёдтар намояд. Дар идомаи чорабинии иштирокдорон ҳамчунин зикр намуданд, ки сароюсати маорифи пойтахт ҷиҳати баланд бардоштани маърифати техникии кормандони омӯзгорӣ, ташкил намудани усулҳои муосири таълим, курсҳои омӯзиши компютер ва тахтаи электронӣ ба омӯзгорон ташкил намуда, дар ин курсҳо таълим дода мешаванд. ҷиҳати дуруст амалӣ намудани барномаҳои муосир дар раванди таълим, омӯзгороне ки ба фаъолият оғоз менамоянд, зарур аст танҳо баҳри мутобиқсозии сатҳи касбии худ дар замони муосир чораандешӣ намоянд. Дар баробари ин бояд зикр намуд, ки сароюсати маорифи шаҳри Душанбе дар соли ҷорӣ барои ҷалб кардани мутахассисони ҷавон, хатмкунандагони хоҳишманди гурӯҳҳои шартномавии равияи омӯзгории ихтисосҳои технологияи иттилоотӣ, физика, биология, математика, химия, таърих ва ҳуқуқ, ки бо роҳхат ҳозир мешаванд, пурра бо ҷойи кор таъмин менамояд.